ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз мехостам як мавзӯе ки имрӯз тамоми ҷомеаро фаро гирифтааст, як суҳбате дошта бошем. оқибати майнушӣ. оқибати майнушӣ шахсро ба пастӣ меорад. ӯ на танҳо худаш, балки мушкилиҳои зиёдеро ба наздиконаш меорад. ин мушкилот ҳаёти оилавии ӯро низ вайрон мекунад. аз ин рӯ наздиконаш бо ӯ мубориза бурданашон лозим. ҳатман ба духтур муроҷиат намоянд, чунки худатон ба вай шабу рӯз насиҳат кунед, ҳеҷ чизро вай намефаҳмад. ӯ аллакай аз рӯи майнушӣ ақлашро гум кардааст. майнушӣ аслан шахсро беобрӯ ва ба саломатиаш низ зарар мерасонад, ки ҳатто ҳодисаҳои нохуш дар оила рӯй медиҳад. майнуш фарзанд, модар, занашро мекушад, аммо дар ҳолати мастӣ хабар намешавад. имрӯзҳо ҳатто духтарон майпараст шуданд. духтари тоҷик арақ нӯшида бо тамоми ҳастияш худашро беобрӯ мекунад. майнушӣ ин як одатест, ки касро аз одамгарӣ бароварда шарманда мекунад. ин як заҳрест, ки касро якумр ба ғам онҳо гирифтор мекунад. то охири умр ӯ хурсандиро намебинад. накӯӣ кас наояд аз май ба олам. буд шодии ӯ пайваста бо ғам. тамоми умри ӯ ба ғам гирифтор аст. инҷо бояд ақли солимро ба кор бурд. аввал ба инсон ақл лозим, чунки дар беақл илм дида намешавад. илм ақлро инкишоф медиҳад. вақте ки инсон май менӯшад, ақли ӯ тира мешавад. сабаби майнушӣ бисёр аз ҷавонони имрӯзаро дар вазъи пасти зиндагӣ, ҷангу ҷанҷолҳои оилавӣ дидан мумкин аст. вале баъзеашон дилхушии худро, ки айни ҳол ҷавондухтаронро низ зиёд мушоҳида кардан мумкин аст, бо роҳи шаробнӯширо пеша мегиранд. ҳаёти талхи зиндагиро мардони муҳтарам, ман ба шумо муроҷиат карда мегӯям, ки раҳоии онро бо роҳи майнуш шудан набинед. духтарони азиз, вақте ки дар бисёр ҷойҳои клубҳову маъракаҳо шароб нӯшида дилхушӣ мекунед, оқибати хуб надорад. ин шармандагист ва худро аз ҳаёти хубу хурсандона маҳрум месозед. майзадаҳо аслан рӯҳияи худро гум мекунанд. асабашон хароб, иллати бемориҳои зиёд шудан, фалокат, дуздӣ, одамкушӣ, зӯроварӣ ва ҳатто агар шумо назорат карда бошед, ҳамон шахсе ки май менӯшад, рангу рӯяш низ бадрӯй мешавад. ҳайфи он умр ки дар исьён гузарад. ҳайфи он умр ки дар исьён гузарад, ҳайфи он рӯз ки бе лаззати имон гузарад. ҳар ки ҳам ҷону ҳам амвол ба дунё бифурӯхт, охир аз олами серӯза пушаймон гузарад. эй худо, умрам ба пирӣ мерасад, хорам макун. ризқу рӯзиям биде, пеши касе зорам макун. навҷавонӣ рафт, омад давраи қоматхамӣ, пири худ афгор бошад, ҳеҷ афгорам макун. дар ҷавонӣ давлати ман кам набуд аз дигарон, бо асои пириям дар кӯчаҳо зорам макун. хони пур буд зинону неъмати рӯи замин, пеши дӯсту душманон акнун нодорам макун. биёед мардони муҳтарам, духтарон ва ҷавонзанони азиз, он шахсоне, ман ин гапро ба ҳама гуфтанӣ нестам, ба он шахсоне ки ба майнушӣ одат кардаанд, аз ин роҳ баргардед, ки ҳам худатонро, ҳам оиларо шумо ба ғам гирифтор мекунед. доимо худованд ҳамаи шуморо дар паноҳаш нигаҳбон шавад.